корҳои мухталиф ва вазнини кишоварзӣ, тоза кардани шоҳроҳҳо, шустушӯй ва хидматрасонӣ дар тӯйҳо, рӯбучин ва пок кардани партовҳо дар сохтмонҳои навбунёд ва теъдоди дигари монанд ба ин амалҳоро як гурӯҳи занҳои мардикор дар ноҳияи рӯдакӣ бо фармоиши корфармоҳо тақрибан ҳар рӯз ба иҷро мерасонанд. ин гурӯҳи занҳои мардикорро Фирӯза Собирова, сокини деҳаи Сарикиштии ноҳияи рӯдакӣ таъсис додааст, ки шумораи онҳо тақрибан ба 70 нафар мерасад. Фирӯза ин гурӯҳро ибтидо бо 3 духтараш замоне таъсис дода буд, ки бори рӯзгор ба сараш омода буд. шавҳаромон кор накард, шароитҳои зиндагимон қим буд. бо мо ҳамин кора ташкил кардем. аъзои ин гурӯҳи занҳои мардикор занҳои хонанишини аз 18 то 52 сола мебошанд. барои иҷрои корҳои баъзан мушкили фармоишӣ дар як рӯз аз 25 то 40 сомонӣ дарёфт мекунанд. ин гурӯҳи занҳо барои анҷоми корҳои мухталиф дар деҳоти ноҳияи рӯдакӣ, навоҳии атроф ва шаҳри Душанбе фармоиш мегиранд. соҳиби замин занг мезанад, пешниҳод мекунад, мо одамои хонашина ҷамъ мекунем, мошин қатъӣ мерем, мерон дар сари замин мемонем, кора пеш мебарем, тамом мекунем, бо хонада мебарем, мемонем. аксари занҳои аъзои гурӯҳи занҳои мардикор афроде ҳастанд, ки бори рӯзгор ба дӯшашон афтодааст ва низ эҳсос карданд, ки бояд дар шароити имрӯза баробар бо мардон кор кунанд ва ба хона нон биёранд. Я ташхидам 8 сол шавҳарам дар тирма буд. бо ина хайз сад бошигур 10 мошин буромадага мазаш нестай. бод ҳами кӯшиш орам, ки бо ҳами кора пеш бибарам. бо ҳами группаи хидм қатӣ ҳами Фирӯзахон ҳами касбро ёд гирифтам. мехоҳам, ки бо ҳами корро пеш бибарам, бо зиндагӣ вай шавам. анҷоми ҳатто корҳои мухталифи мардона барои ин гурӯҳи занон як амали маъмулӣ шудааст. корфармоҳо мегӯянд, истифода аз заҳмати гурӯҳи занҳои мардикор ба хотири он аст, ки ба фарқ аз мардҳои мардикор ин занҳо фармоишро содиқона ва сари вақт анҷом медиҳанд. мушкилаю накем, ки хай маҷбур мешем барои пеш зиндагӣ барои фарзандон. бар асоси омори расмӣ дар Тоҷикистон ҳудуди 30 000 нафар бекорон сабти ном шудааст, ки дар миёни онҳо занҳо низ ҳастанд. дар шаҳри Душанбе ва минтақаҳои Тоҷикистон аз ҳисоби афроди бекор бозорҳои мардикорӣ таъсис шудааст, ки маъмулан дар ин бозорҳо мардон корҳои мухталифро анҷом медиҳанд. аммо ин бори аввал аст, ки теъдоде аз занҳои қобили кор муттаҳид шуда гурӯҳи занҳои мардикорро таъсис додаанд.